ассалому алайкум дӯстони азиз, дугонаҳои меҳрубон. Умедворам, ки ҳамаи шумо хубу тансият ҳастед. Дӯстони азиз, ман имрӯз бо ҳамроҳи бачаҷоно таргови центр омадам. Каме ҳам бошад хостем, ки барои шумо ана ҳами сувенирҳо барои Нови год ё ин ки таргови центра хостум камтар видео кунам, ки чӣ хел соз кардагиянд барои соли нав. Бинед духтаро, ки чӣ хел дар мо таргови центри Калонай мо ҳама вақт бо ҳамроҳи кӯдако ҳамиҷа меоем, ягон чи дар кор шава, ягон харид кардан либоса, ягон чи чизе ки бошад ҳамиҷа меоем, мо харид мекунем наздики хона. Ҳай бинем, ки духтаро барои соли нав чӣ хел чизҳои хушрӯ бировардиянд, сувенирҳо ва игрушкаҳо барои ёлка. Барои ҳамин духтаро ман хостам, ки каме ҳам бошад барои шумо видео кунам, ки то ин ки шумо бинед. Дӯстони азизам, имрӯза влог бо ман бошед. духтаро, ман дар иҷа салати бо капуст тайёр кардистам. Аввал 2 дона сабзиро аз тёрка гузарондистам. шумо метавонед ҳамин хел тунук реза кунед. Баъд як капусти калонтар доштам, як капуста майда када реза мекунем. Мешавад, ки капустам аз тёрка гузаронем, боз ҳам хушрӯтар мешавад, обдор меояд. ҳамаша ҳамин хел реза мекунам духтаро. баъди ки реза ки кардам, камтар як қошуқ намак, як қошуқ бо камтари дига як қошуқи пиртар намак ҳамроҳ кардам. лавровый лист 3 та 4 дона анам хел шикаста андохтам. баъд чорни горошек ҳамроҳ кардам 6-7 дона. шумо метавонед духтаро занҷабилам якҷоя кунед, андозен, боз ҳам бамаззатар мешавад. ман наандохтам, чунки аҳмадҷони марам салат мехӯрад, барои ҳамин наандохтам. агар кӯдак салат хӯрад мумкин нест, чунки тез мешавад. ҳамаша ҳам хел духтаро якҷоя кардам, намакш якҷоя шава. баъд дар анами банка меандозиму сум мезанем. вақте ки шумо сум ки заден, об пайдо мекунад. духтаро, ман ира мемонам 2 рӯз 3 рӯз дар анами кухони места. ҳар рӯз ман як бор ба корча сурохӣ мекунем, чунки воздухш бурояд. агар шумо сурохӣ накунед, воздухш набурояд, салати мо безеб мешавад, тирш меояд. баъди 2 рӯз 3 рӯз салати мо тайёр мешавад духтаро. бениҳоят бамазза мешавад. барои мо ҳатман тайёр кунед. касе ки тайёр кардагиай, ҳатман фикрҳоатонро нависен, ки шумо тайёр карден ай ҳамин салат, ҳамин хели салат, ё ин ки тайёр накардаен. анами ҳамаша андохтам духтаро. анами хел сум задамша, болоша ба як сачуқча мепӯшонам. дар кухони места 2 рӯз 3 рӯз пас тайёр мешавад. иҷа боша духтаро, ман хӯроки шом тайёр кардистам. соус камтар гӯшта майда кардам барои бисёртар ба кӯдакода. майда када реза кардам, камтар сирх мекунам. баъди ки сирх ки кардам, як донаи дига пиёза ҳамроҳ мекунему, камтар дига бо сирх мекунем. пиёзи ма сирх шид духтаро, як қошуқ томат ҳамроҳ кардам. картошкаома меандозам, камтар тоб метиҳам, таф метиҳам, намак ҳамроҳ мекунем. баъд оби ҷӯшомадагӣ камтар ҳамроҳ кардам, лавлови риз ҳамроҳ мекунем. як хел одам ҳастай, ки сабзирам ҳамроҳ мекунад. не ки ман сабзи ҳамроҳ намекунам, чунки кӯдакон намехӯранд. бо ҳамин хӯроки шоми ма тайёр шид. ҳозир кӯдакон мешинанд, хӯрокашонам мехӯранд. дӯстони азиз, бо ҳамин имрӯза влога ба анҷом мерасонам. то видеои оянда. худованд.